салом дӯстон, айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем. Деҳаи Саёд, номи пештараш деҳаи Оқули Поён. Аз ин тараф Шарора ва роҳ ба сӯи маркази шаҳри Исор, дар ин ҷо Махӯза ва аз ин тараф бошад Сумбула. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. Аз раҳи калон чорум хона бошад дӯстони азиз. Мана ҳамин хона. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ, деҳаи Саёд, хонаи рақами 206 ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамо дӯстони азиз дар умум иборат аз зиёда 6 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. 7 дар хона дорад. Ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст. Бо таъмири зебо таъмир мебошад. ҳам аз берун таъмир дорад, ҳам аз дарун таъмир дорад дӯстони азиз. қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Дар шаҳри Исор, деҳаи Саёд, номи пештараш деҳаи Оқули Поён. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо дарвоза даромадгоҳи ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед, дар ҳавлӣ ду бинои истихоматӣ аст. Ин якум бинои истихоматӣ мебошад. Дар ин бино якум ҳуҷраи истихоматӣ, меҳмонхона. Аз ин ҷо медорем боз ду ҳуҷраи дигар ва аз ин дар медорем боз се ҳуҷраи дигар аст. Яъне дар ин бино 6 дар хона мебошад. Боз дута ҳамом аст. Дар ин бино дӯстони азиз дуюм бино. Дар дуюм бино бошад боз ҳафтум ҳуҷраи истихоматӣ, ошхона, танӯрхона ва анборхона. Ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. Аз якум бино шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истихоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, бо таъмири зебо таъмин аст. дар қафои бино боз тақрибан 1 метр ҷойи холӣ аст. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ аз ду тараф тиреза дорад ва ин бошад сеюм ҳуҷраи кӯдакона аст. чӣ хеле ки дар аввали наворд қайд кардем дӯстони азиз, хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне баъзе чизҳояш меистад, баъзе чизҳоша мебаранд. ин масъаларо аллакай бо соҳиби хона маслиҳат мекунем. аз ин дар медорем дӯстони азиз, дар ин ҷо чорум ҳуҷраи истихоматӣ, веранда аст, долон, панҷум ҳуҷра ва шашум ҳуҷра. панҷум ҳуҷраи истихоматӣ ва дар даруни ин панҷум ҳуҷра дӯстони азиз боз ҳамом аст. дар ҳавлӣ дута ҳамом асту якта ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони азиз, ҳамом. кондитсионерам ҳаст. ва дар ин ҷо шашум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. ҳам тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад, ҳам бозета дигар тирезаи иловагӣ. дар ин ҷо дуюм ҳамом мебошад. қафои бино, бочкаи об ва дар ин ҷо бошад қафои ҳавлӣ дӯстони азиз. дар қафои ҳавлӣ ҷӯбори об аст. ва дар ин ҷо бошад ҳафтум ҳуҷраи истихоматӣ. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ҷо танӯрхона ва дар ин ҷо бошад анборхона. сабти ҳавлӣ ба анҷом расид дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад 765 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад
омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.